салом алейкум бародарои азиз, як хабари хуш буд. Гуфтам сразу да шуморо хабар расонам, насраниёи шуморо ҳам соз шава. Ҳами Сафарали Сангали Зайндинзода гуфтам аз шаҳри Ёвон, айноия Ёвон бачаке ки дар Оренбург гум шудаги 17 рӯз пеш. Дина видеош караги будам дар Инстаграм ҳам парфта будам ша дар Ютубам. Ҳамин бачак алҳамдулилла соқ саломат пайдо шуда, соз будай, саломатиш соз будай, не ки дар зиндон будай, дар ҳамин Оренбург дар зиндон будай. Чи нарушение мекуна, ана чи гуноҳе мекуна, меқапанша зиндонуш карда буданд. ай сабаби оне ки телефон надошта, ягон каса хабар надода, хонагиҳошро ташвиш дидан. Вақте ман видео кардам, видеоро дар Инстаграм парфтем бо просмотри калон гирифт. Мақсад аму одамое ки қатиш дар ҳамун зиндон буда, бо хай ҳастан уҷа одамои телефондор ҳам ҳастан, бо мебинанд видеоро, мегӯянд ай бача тира кофтесиянам хело телефона метиянша гап мезана, аллакай огаҳ карда ки ман дар фалон ҷо фалон хел хай кор карагиам, ҳаминҷа қапидаги маҳкам карагам. Бе ташвиш. Ина алло нигаҳбонтон бародаро, хабари хуш ҳамин буд.